мегӯем ба шумо барномаи ахбори радиои тоҷикистонро бо фарогирии чанде аз хабарҳои рӯз пешниҳоди шумо мегардонем. хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд хисорот ва хароб шудани манзилҳои истиқоматӣ дар Исфараро, ки дар натиҷаи ҳуҷуми таҷовузкоронаи низомиёни ҷумҳурии Қирғизистон ба амал омадааст, шарҳ дод. Ба иттилои манбаъ, ҳоло аз тарафи мақомоти марбута барои муайян намудани хисорот гурӯҳи корӣ ташкил шуда шумораи иншоот ва манзилҳои истиқоматии зарардида дақиқ карда мешавад. қаблан ҳам маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дода буд, ки қувваҳои низомии кишвари ҳамсоя аз тамоми намуди силоҳҳои вазнину оташфишонӣ дар ихтиёрашон қарор дошта, деҳаҳои назди сарҳадии Тоҷикистон иншооти мулкӣ ва хонаҳои истиқоматкунандагонро таҳти тирборон қарор додаву оташ заданд. роҳбарияти вилояти суғд ва фармондеҳи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара ҷароҳатбардоштагони муноқишаҳои ахири марзиро аёдат намуданд. зимни аёдати захмиёни даргириҳои охир иттилоъ дода шуд, ки бо дастури сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои табобати сокинони зарардида табибони варзидаи вилоят ҷалб гардида беморон бо дороворӣ ва хӯроки гарму ашёи зарурӣ таъмин карда шуданд. ҳоло вазъи зарардидагон таҳти назорати шабонарӯзии кормандони соҳаи тиб қарор дорад. рӯзҳои 18-19 октябри соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд таҳти унвони ҳамкории байналмилалӣ ва минтақавӣ оид ба амният ва мудирияти сарҳад ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз ҳаракати террористҳо баргузор мегардад. дар ин бора аз вазорати корҳои хориҷии мамлакат хабар доданд. ба иттилои манбаъ, ҳадафи ҳамоиш тавсеяи ҳамкориҳои дуҷониба, минтақавӣ ва байналмилалӣ ҷиҳати таҳкими назорати сарҳадӣ ва гумрукӣ ба мақсади пешгирӣ ва ошкорсозии ҳаракати террористҳо маҳсуб меёбад. натиҷаҳои конфронс дар эъломияи Душанбе оид ба амният ва мудирияти сарҳад ҷиҳати муқовимат ба терроризм ва пешгирӣ аз ҳаракати террористҳо инъикос хоҳанд гардид. вазорати корҳои дохилӣ аз рух додани якчанд садамаҳои нақлиётӣ хабар додааст. ба иттилои ин ниҳод, ронандаи автомашинаи тамғаи Девсиелло ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Душанбе ба самти шаҳри Кӯлоб дар ҳудуди ҷамоати деҳоти сафобахши ноҳияи Данғара аз уҳдаи идораи нақлиёт набаромада ба самти муқобили роҳ баромада ба автомашинаи тамғаи Opel Astra бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи автомашина ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. ҳамзамон ронандаи автомашинаи тамғаи Opel Zefira ҳангоми ҳаракат дар шоҳрои Душанбе Чаноқ дар ҳудуди ноҳияи Варзоб аз уҳдаи идораи нақлиёт набаромада ба самти муқобили роҳ баромада ба автомашинаи тамғаи Opel Astra бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи автомашина ва мусофири дохили автомашина ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардиданд. беш аз нисфи аҳолии Олмон, яъне 59% метарсанд, ки онҳо дар фасли зимистон наметавонанд пули газу барқро пардохт кунанд. хабар медиҳад рӯзномаи Bild am Sonntag. бино ба иттилои ин нашрия, бо таҳияи чунин сценария барои хадамоти коммуналӣ низ мушкилот пеш меояд, зеро пул аз шаҳрвандон гирифта намешавад. он ҳамчунин метавонад ба кори нақлиёти ҷамъиятӣ ва муассисаҳои гуногун, ки аз буҷаи шаҳр вобастаанд, таъсири манфӣ расонад. аз 1 сентябри соли ҷорӣ дар Олмон тадбирҳои нави сарфаҷӯии энергия эътибор пайдо кард. ҳарорат ҳангоми гарм кардани идораи муассисаҳои давлатӣ набояд аз 19 дараҷа зиёд бошад ва биноҳои доимӣ истифоданашуда дигар умуман гарм карда нашаванд. ҳавзҳои шиноварии шахсиро дигар бо газу барқ гарм кардан мумкин нест. бояд гуфт, ки дар пайи мураккаб гардидани авзои ҷаҳон, буҳрони энергетикӣ дар ин кишвар бадтар гардидааст. дар ҷанубу ғарби Ҷопон тақрибан 429 000 нафар дар робита ба тӯфони шадиди Нанмадол ҳушдории дараҷаи 5-ро гирифта аз онҳо даъват карданд, ки барои ҳифзи ҳаёт тамоми чораҳоро андешанд. беш аз 8 миллион нафар одамон барои эвакуатсия кардан фармон гирифтанд. дар ин бора РИА Новости бо истинод ба шабакаи телевизионии маҳаллӣ хабар медиҳад. ҳоло тӯфон ба минтақаҳои марказии Кюсю наздик шуда ба самти шимол ҳаракат мекунад. дар минтақаҳои тӯфон 510 парвоз лағв карда шуд. зиёда аз 270 000 хона бебарқ монданд. ҳамзамон дар пайи тӯфон даҳҳо нафар ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардоштанд. бояд гуфт, ки тӯфон ба номи ёдгории фарҳанги Микронезия маҷмаъаи Нан Мадол гузошта шудааст.
шоми дирӯз дастаи мунтахаби ҷавонони то 20 солаи Тоҷикистон дар даври ниҳоии марҳилаи интихобӣ бар ҳамсолони худ аз Камбоҷа бо ҳисоби 2-1 пирӯз шуданд. Акнун ҷавонони Тоҷикистон дар мусобиқаи интихобии Ҷоми Осиё 2023 дар гурӯҳи 1 мақоми аввалро ишғол намуда, ба қисми ниҳоии мусобиқот, ки аз 1 то 18 марти соли оянда дар Узбекистон баргузор мешавад, роҳ ёфтанд. тамошобинони азиз, бо пешниҳоди ҳамин чанд матлаб мерасем ба анҷоми барномаи ахбори Радиои Тоҷикистон. саломат бошед.